салому алейкум подписчикои канали Хурик 90 хуш омаде бародаро. Як чизи муҳим гуфтам барои шумо бифаҳмонам оиди ҳамаи плитаи сенсор. Ана дар комментария ак мо бародаро комментария фақат аҳамият метем, ба ҳам гуфтаи комментариҳои мардум ҷавоб мегардонем. Баробай пешакӣ мегӯм ки ягон дарди диле ки доре оиди ҳами техника ки ҷоша намефаҳме, мо барои шумо барои ҳатто мо 10 подписчика нигоҳ намекунем, як подписчика мисол сухан кна ки бародар ман ҳамин чиза намефаҳмам, ҳамин чиза видео када парто, ман барои кӯшиш мекунам ки ҳамин чиза навор кунам парто. Ана бародаро имрӯза мавзӯи мо дар бораи ҳамин мисол савол додан ки ҳамин чӣ ба мо чандум сенсорни плита мехарем, ҳамин мисол мекафа. Ана ки сабаби кафиданаш бародарҷон чия? Ана ака гуфтум ака чира накунем саволтон дар ҷавоб гардонам. Бародаро якум сабаб метавона ки чизи вазбин мемонен. И шишаҳай. Ира ягон мисол кирпичою пештарою плиту буд союзни ухари фикр накунем бародаро. Чизи вазбин метавонен монен. И сабаби кафиданай. Оста метавона ки бад бикафа. Айсоби вазнин. Айсоби ки бад диюм вариант ки ана латай тар хати ҳамин мешаке тоза мекунен. Хитона мисол мехоҳе ки ҳамин чистон тоза беста, латай тар хати ҳатман латара ҷафе намчоп кунен, просто ҳамихе бигзарен ба види хитон мисол тоза кунен. Ана латай тара мисол тар мекунен, сведа мемонем тару тар метонами кафа ҷағ меве. Ана бо вариантое ки мисол бисёри одамо ки ширчой мепазанд, ина рамазонай метавонанд ки мисол шир хай сар мерава, ҳаминҷо уже рехтан мегира, ҳамин сабаба мекафа метавона. Бародарон просто чистона эҳтиёт кунен, чизи вазбин намонен, латай тар қати нашакен. Ана баъд як хело 24 соат ҳамин дар розетка мисол ҳамин розеткаш дар светай доим ҳаминҷо гирён мисол ҳамин светай постоянни ҳамин кора накунен. ҳам светонам мисол чӣ хела сум кор кардан мегирам учочиктонам, ҳам мисол ана хай метавона мисол як симои ҳамин дарона мисол ака қоқ шава уста хай питания дайда светуҷи сахт кадаги. Ана ма гуфтум бифаҳмонам ки то што латай тар қади нашаке чизи вазбин намоне, иншоалло ҳамин чизо 3 сол 4 сола хизмат мекунад. Хуб, раҳмат боше. Мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи инами кафидани мисол нозукиша ба шумо фаҳмонад. Дигар ягон роҳ намешавад, фақат дар ториш ягон чизи вазбин нағалтон тамом, дигар намекафад. Раҳмат ки бо мо ҳастед.